дуруд мегӯем ба шумо бинандагони азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. Инак гурӯҳи эҷодии барномаи сайёҳии варзишӣ бо тай кардани зиёда аз 260 километр роҳ аз пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе ба яке аз мавзеъҳои зебоманзари Тоҷикистон, мавзеи ҳафткӯли минтақаи зебоманзари шаҳри Панҷакен ташриф овард ва мақсади сафар инъикоси яке аз мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ, дуюмин нимарафони кушоди кӯҳӣ миёни варзишгарони зиёда аз 12 давлати ҷаҳон мебошад, ки ба ифтихори ҷашни 32-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил гардааст. Айни ҳол бошад, мусобиқа аз нуқтаи старт оғоз меёбад ва кӯшиш мекунем, ки ин мусобиқаро дар сатҳи хеле ҳам баланд барои шумо тамошобини азиз пешниҳод намоем. Моро ҳамроҳ бошед. аз субҳи барвақт наздики 50 нафар варзишгари касбӣ ва ҳаваскор аз 13 мамлакати ҷаҳон, намояндагон аз кумитаю идораҳои дахлдор ва тамошобинону мухлисони зиёде дар кӯли якуми ҳафткӯл бо номи Миҷгон ҷамъ омаданд. Ҳама бо чеҳраҳои хандону шукуфон аз табиати мавзеъ ҳаловат бурдаю бо ҳам суҳбатҳо мекарданд. Ба иштирокчиён ҷойи интихоб кардаи баргузории нимарафон хеле ҷолиб буд. ҳафткӯл воқеан яке аз зеботарин минтақаҳоест, ки бо 7 кӯли рангобаранги худ ҳар як бинандаро ба ҳайрат меорад. Дараи ҳафткӯл маҷмӯи кӯлҳоеро дорост, ки дар шимоли Тоҷикистон дар водии Зарафшон ҷойгир буда ба ёдгориҳои беназири Тоҷикистон шомил гардидааст. кӯли Миҷгон, ки ҳоло мо дар он қарор дорем, аз сатҳи баҳр дар баландии зиёда аз 1600 метр қарор дорад. ин кӯл бо умқи 20 метр, паҳноии 0,5 километри мураббаъ ва табиати афсункораш аллакай дили ҳазорҳо нафар сайёҳони хориҷиро тасхир кардааст. аз ҷумла иштирокдорони нимарафони имрӯза низ таассуроти бардоштаашонро чунин иброз доштанд. дар нимарафон дар ҳафткӯл иштирок мекунам. ин бори аввал дар инҷо кӯҳ олиҷаноб хеле баланд, зебо, кӯҳаи худ санҷиш мекунам. дар дави дигар дар нимарафон ва марафон иштирок кардам, лекин инҷо дар ҳафткӯл дар ин трасса дар кӯҳ ин бори аввал. Assalamu alaikum. Nomi man Connor. Man az Anglия ҳастам. Man як сол гузашта Тоҷикистон омадам. ҳозир мо дар Тоҷикистон ба кор медавем. рағбати калон Тоҷикистон ба пеш ман дӯст медорам. Тоҷикистон бисёр зеботарин, бисёр зебо, кои баланд, кои калон, рағбати калон Тоҷикистон ба пеш. боиси таъкид аст, ки нимарафони кушоди кӯҳӣ аллакай соли дуюм аст бо иштироки варзишгарон ва ҳавасмандони нави варзиши сабуки давидан аз мамлакатҳои хориҷ ширкат меварзанд. имсол низ вақти баргузории нимарафон ба таҷлили бошукӯҳи ҷашни истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон рост омад. мақсад аз баргузории нимарафони мазкур тарғибу ташвиқи варзиши сабук дар ҷумҳурӣ, мустаҳкам намудани дӯстӣ байни варзишгарон, баландбардоштани маҳорати касбии варзишгарон, муайян намудани дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷалби меҳмонон ба мавзеи сайёҳии мамлакат мебошад. бояд бигӯем, ки ин марафони ғайрикасбӣ аст ва дар он аксаран ҳавасмандони ин навъи варзиш ширкат меварзанд. ман дар чандин давлатҳои хориҷӣ қарор доштаам ва гумон мекунам ба монанди ҳафткӯл дар ҷаҳон ҷое нест. фикр мекунам ояндаи ин мусобиқа хеле хуб хоҳад буд. бубинед, ки масофаи нимарафонӣ аз назди ҳафткӯли зебо мегузарад ва ин ҷо ҳангоми ҳаракат манзараҳои назарабору дидан мумкин. кӯшиш мекунем, ки дар солҳои оянда теъдоди мамлакатҳои иштироккунандагонро зиёд кунем. масалан, соли оянда, ки 33-солагии истиқлолияти давлатӣ қайд карда мешавад, ҳамин гуна 33 давлатро ба иштирок даъват мекунем. ҳамин тавр мо метавонем, ки ба ҳама зебоиҳои табиати Тоҷикистонро нишон диҳем. иштирокчиён мутобиқи низомномаи нимарафон аъзо ҳаққӣ месупоранд, ки ин маблағҳо барои табобати кӯдакони гирифтори аутизм сарф мешавад.
инак бо задани бонги махсус ниммарафон аз нуқтаи старт оғоз ёфт. масофаи ниммарафон 21 километру 97 метр муқаррар шуда барои иштирок дар он варзишгарон аз тамоми манотиқи ҷумҳурӣ ва аз 13 мамлакати хориҷӣ ба монанди Ӯзбекистон, Беларус, Чин, Ҳиндустон, Нигерия, Белгия, Кения, Англия, Покистон, Африқои ҷанубӣ, Австралия, Ҳиндустон ва Чин ширкат меварзанд. бояд гуфт ки дар чорабинии варзишӣ бо ибтикори кумитаи кор бо ҷавонон ва варзишӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент, кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, раёсати ҷавонон ва варзиши вилояти Суғд, Федератсияи варзиши сабуки ҷумҳурии Тоҷикистон ва ширкати сайёҳии сайри Бӯстон роҳандозӣ гардидааст. тавре гуфтем қисме аз иштирокчиёнро давандаҳои ҳаваскор ташкил мекунанд ва онҳо асосан барои тамошо ва хушҳолии худ ин масофаро тай хоҳанд кард. дар ҳақиқат машғул шудан ба намуди варзиши сабук дар ин гуна мавзеи дилфиреби сайёҳӣ ба кас рӯҳу ҳаловати тоза мебахшад. нимарафони мазкур боз аз он ҷиҳат ҷолиби диққати иштирокчиён буд ки кӯлҳо аз ҳамдигар дар масофаҳо ва баландиҳои гуногун аз сатҳи баҳр қарор доранд. масири ҳаракати иштирокчиён аз миёни якчанд деҳаҳои зебои доманакӯҳҳо чун Нофин ва Падруд мегузарад ки ба иштирокдорон мавқеи деҳоҷойҳои мазкур аз ҳар ҷиҳат ҷолиби диққат буд. боду ҳавои софу тозаи кӯҳсор, кӯлҳои гуногун ҳаҷму рангоранги ҳафткӯл, кӯҳҳои осмонбӯси фон ва табиати сабзпӯши минтақа ба варзишгарон нерӯи тоза бахшида, дар ҳар маротибаи қадами устувор мондан ба пеш манзараҳои нотакрору зебо пешорӯяшон падидор мегардид. боис ба таъкиди хос аст ки баргузории чунин мусобиқаҳои байналмилалии варзишӣ миёни теъдоди зиёди варзишгарон аз мамлакатҳои хориҷ ба муаррифии мавзеъ ва имкониятҳои сайёҳии Тоҷикистон заминаҳои мустаҳкам фароҳам меорад, зеро варзиш яке аз василаҳои таъсиргузор барои муаррифии давлат арзёбӣ мегардад. ҳадаф аз баргузории ин чорабинӣ дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ намудани ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷалби сайёҳони хориҷӣ ба ин минтақаи сайёҳӣ мебошад. аввалин борин дар соли 2021 баргузор гардид ки дар он варзишгарон аз 8 давлат иштирок карда буданд. имрӯз дар нимарафони кушоди кӯҳӣ аз 13 давлат иштирок карда истоданд. яъне аз ин бармеояд ки рушди сайёҳӣ пеш дар пеш тараққӣ карда истодааст. баргузории чорабиниҳо бисёртар шавад, зиёд шавад, ҷалби сайёҳон ба ин минтақаи зебоманзар зиёд гардад. пас аз 1 соату 29 дақиқаю 4 сония нахустин нафаре ки бо тай кардани 21 километру 97 метри роҳҳои ноҳамвори кӯҳӣ ба хати марра расид, ин варзишгари тоҷик дастпарвари донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмумин Раҳимов Зуҳуршоҳи Наҷмиддин буд. 7 сол аст ки яъне дар ин риштаи варзиш машқ мекунам ва дар ин ҳафткӯл бошад 2.5 сол аст ки иштирок мекунам ва порина бошад сазовори ҷои 4 шудам ва машқҳои худро зиёд карда, яъне имрӯз ки шумо дидед, яъне сазовори ҷои аввал гаштам ва мехоҳам ки машқҳои худро зиёд карда дар мусобиқаҳои байналмилалӣ парчамвардони миллат бошам. ҳамин тавр дар дақиқаҳои баъдӣ Самариддин Азимов сазовори мақоми дуюм, Бобоҷон Якимов ҷои сеюм, Аҳкомиддин Каримзода ҷои чорум ва Меҳробҷон Одинаев сазовори мақоми панҷум гардиданд ки ҳама намояндагони Тоҷикистон ҳастанд. Панҷакента дуюм бор аст ки якум ҷоиш гирифта будем. имсол соперникам кам таqa сахт буда кӯшиш кардем ки дуюм ҷо сазовор гаштем. кӯшиш мекунем ки чемпионати ҷаҳон иштирок кунем, парчами Тоҷикистон ҳамеша баланд вардорем. ман имрӯз хушбахтона дар ин масофа ҷои сеюмро сазовор гаштам. албатта мушкил аст, дар ин ҷо бисёр баландиҳо аст, талҳои баланд аст, ин ҷо мушкил аст давидан ва мо новобаста аз ин мушкилиҳо ҳаракат намудем ки мақомҳои аввал якум дуюм сеюмро сазовор кардем ва хушбахтона сазоворҳо ҷойҳо гаштем. варзишгарон аз хориҷи кишвар дар ин ҷо иштирок намуданд ва мо бо чанд варзишгарон шинос шудем ва бо онҳо ҳамсӯҳбат гаштем ва мо мехоҳем ки дар Тоҷикистон бисёр ҳамин хел мусобиқаҳои байналмилалӣ бисёртар ташкил карда шавад.
аз миёни бонувон бошад варзишгар духтари тоҷик дастпарвари донишкадаи тарбияи ҷисмонии тоҷикистон ба номи Саидмумин Раҳимов Раҷабмоҳ Абдуллоева аввалин шуда ба хати марра расид. در این شهر پنجکن من این یکم مراتب است که برآمد میکنم. من در اینجا از میانی بانوان سزاوار جای یکم گشتم. این خیلی دشوار بود ماده که ما یکم بار است که اینجا برآمد کردستم و سالی دیگه میخوایم که خیلی نتیجه های خوب را شانتیم. ҳамин гуна дар дақиқаҳои баъдӣ Маҳина Баротова ва Марҷона Маҳкамова варзишгардухтарони тоҷик сазовори ҷойҳои дуюм ва сеюм гардиданд. аввалан миннатдории худро ба ташкилкунандагони ҳамин мусобиқа мерасонам ки дар чунин табиати зебо ин чорабиниро ташкил намуданд. ман дар ин мусобиқа сазовори ҷои намоён гаштам. ҳарчанд ки дар ин баландиҳо давидан мушкил бошад, аммо дар оғӯши табиати зебо на он қадар ба шикра мушкилӣ кашидем. бисёр ҳам зебо буд. дар оянда нақша дорам ки бисёр ҳам машқ тамрин намуда аз ин ҳам натиҷаҳои беҳтаринро нишон диҳам. дар дуюмин марафони шаҳри Панҷакен иштирок кардааст. аз миёни бонувон сазовори ҷои сеюм гаштам ва шодам ки дар ин ҷойҳо ҳамин мусобиқаҳо пешниҳод мекунанд ва мо ба ҳар гӯшаи канори Тоҷикистон рафта аз он баҳра мегирем. дар оянда низ мехоҳам در هر گونه مسابقه ها اشتراک کرده سزاوار جایهای نمایان گردم. واقعا هم نه هر کس این مسافه را با آن هم در راههای ناهمواری کوهی طی کرده میتواند. اگر از کولی میجگان تا هزار چشمه تفاوتی بلندی از سطح بحر را به نظر گیریم، پس عیان میگردد که اشتراکداران به بلندی زیاده از 700 متر نشیبی دویده برآمدند. марафони имрӯза чихеле ки медонед масофаи 21,197 километрро дар бар гирифт ки дар нимарафони имрӯза варзишгарон аз 15 давлати дунё аз ҷумла Австрия, Англия, Германия, Африка, Покистон, Ҳиндустон иштирок карданд. аз ҷумла варзишгарони ҷумҳурии Тоҷикистон низ иштирок доштанд ки бисёр дар сатҳи баланд баргузор гардид. боиси хурсандист ки варзишгароне ки дар нимарафони кушоди кӯҳии имрӯза ғолиб гардиданд аксаран ҷойҳои намоёнро варзишгарони ҷумҳурии Тоҷикистон ишғол карданд. бояд қайд намуд ки баргузории чунин мусобиқаҳои варзишӣ ки дар минтақаҳои сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад баҳри муаррифӣ ва рушди сайёҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон бениҳоят саҳми бузург хоҳад дошт. воқеан ҳафткӯл на танҳо бо кӯлҳои мӯъҷизанок балки бо зебоиҳояш мавриди назари сайёҳони дохиливу хориҷӣ буда аз диданаш кас ҳаловат мебарад. иштирокдорони нимарафон низ аз хориҷи мамлакат нисбати зебогиҳои ин мавзеъ чунин ибрози назар намуда таъкид доштанд ки ҳатман бо дарёфти имкон боз ба ин ҷо хоҳанд омад. дар ин мусобиқа ман ҷои чорум ишғол намудам. ин трасса инро хеле зебо буд, лекин сабук набуд, осон набуд. тамоми роҳ ба боло ин буд душвор, лекин вот ҷои чорум гирифтам. аз ин хурсанд аз ин табиат дар Панҷакент, олиҷаноб, кӯҳҳо хеле зебо, ироҳ. ман хатман бори дигар меоям. ман Ҳамид, Пакистон, инҷа Таҷикистон мехонам. имрӯз ҳафтам кӯл омадам. и бисёр зебо ҷои рӯҳам ман омадам. Таҷикистон бисёр зебо ҳаст.
پس از این مراسم تنتنوی جنبست دومین نیم‌ماراتون کشاد کوهی بخشیده به 32 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در پایگاه سیاحی هفت‌کول با اشتراک بواسطه رئیس شهر پنجاکن و ورزشگر شناخته تاجیک دلشاد نظرов در فضای تنتنوی دایر گردید. رئیس شهر پنجاکن ضمن سخنرانی خود تاکید داشتند که یکی از مقصدهای دیگری برگزاری نیم‌ماراتون است جلب سیاحان به موضع‌های زیبامنظر دیار میباشد. این چنین در مراسم جایزه سپاری به غالبان نیم‌ماراتون نماینده از کمیته رشد سیاحی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان برآمد نموده قید نمود که در سالهای صاحب استقلالی سیاحی ورزشی مملکت به مراتب رشد نموده. یکی از دستاوردهای نظررس ساحه این برگزاری چنین نیم‌ماراتون‌های بین‌المللی میباشد. سپس فعالان و غالبان نیم‌ماراتون با مدال و افتخارنامه، مکافات‌های پولی در حجم 500، 1000، 2000، 3000، 4000، 5000 سومانی و دیگر تحفه‌های خاطروی قدردانی کرده شدند. همینطور دومین نیم‌ماراتون کشاد کوهی بخشیده به 32 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان با صدا دادن سرود ملی و گرفتن رسمی خاطروی به انجام رسید. واقعا هم یکی از راه‌های اساسی، مؤثر و تاثیرگذار برای رشد و انکشاف و معرفی امکانات و موضوعهای سیاحی جمهوری تاجیکستان این برگزاری چنین مسابقه‌های سطح بین‌المللی ارزیابی می‌گردد. اینجا بینندگان عزیز می‌رسیم به پایان نشر نوبتی برنامه سیاحی ورزشی با امید سلامتی و سربلندی و سعادتمندی شما بینندگان عزیز. تا برنامه آینده خیر، همیشه دوستدار سیاحت و ورزش باشید.